Салом ба унвони зебо, салом духтарон, апо, хоҳаро, салом ба ҳамаи подписчикҳои нав. Имрӯз мо бо шумо остини куртаи кокеткадоро мечаспонем. Куртаи оддии тоҷикӣ кокеткадоро бисёр дар комментариҳо нависонед, ки чӣ хел онро часпондан дар кора. Якбор тарзи фаҳмонед, ки тарзи пора ва духташро чӣ хел мечаспонем, онро ба шумо нишон диҳам. Остинро ранги ҳар вақтайна пора мекунем. Мана кушодии гирди остин агар гирем 25 дарозиша мегирем. Инҷаро чен мекунем. Таи каш чанде бошад 5-6 сантиметр зиёдтӣ мемонем. Инҷаро паҳн мегирем, барое ки занҳои калонсода борикак дар кор нест ва ё беҷинҷак намепӯшанд. Мана аз инро ман 14 гирифтам ва гирди остинашро манам гирди дарзро барои часпондан онро чен мекунем. Аз мо 27 бояд таи кашро ковем. Ана 27, аз мо 33 омадагиай. 27 сантиметр мековем, боқӣ мондааш дар ҷинҷак меравад. Манахе болои ҳам монда онро манахе ду тараф мекушоем, барои фаромӯш нашавад, ки кадомаш аз тарафи чап аст, кадомаш аз тарафи рост. Барои ҳамин пешакҳошо камакак аз тарафи пеш, тарафи дасти росту тарафи дасти чапро мебурем. Мана ин остин аз тарафи дасти ростамон камакак пешашро мебурем, баъд аз он дасти чапашро ҳам ҳамхел мебурем. Инҳо аз тарафи пеш мебиянд. ин тарафашро ҳамхел оста туғри карда, он қадар чуқур на 1 сантиметр, на сантиметр камтар, нормально да, вот где-то ним сантиметри мебурем чуқурак. Асос дар куртаҳои мо тоҷикӣ дар он қадар лозим нест, дар прямой бокунем нағз мешавад. Ана ин байнашро меёбем. ҳатман байнаш дар кор, барое ки дар вақти часпондан ин бисёр роли муҳимро мебозад. Ҳатман растечка мемонем. Баъд аз поён аз тарафи дарс 10 сантиметр монда гирдобагирд 2 сантиметр строчка медавонем. Ин барои ҷинҷак кардан, часпондан дар остин. Мана ба унвони зебо куртаи кокеткадори мо манам хел аст. Мана бинед, аз ду тараф нигоҳ кунед чӣ қадар ман зиёд мондагиам. Ин тарафҳои пушташ бояд зиёд бошад ҳама вақт. Пеш ай пушт фарқият мекунад. Вақте ки остинро бурдем, ин тараф мекашем, мебурем, аз ин тараф чақа намешавем, ҳамхел зиёдтиш меистад. Бо ин тарафашро ки бурдем, бо ин тарафашам ҳамхел мекашем, мисол айси зиёдтиша мемонем. Ана бинед, ман ин тараф мондам, аз он тараф зиёдтиш мемонад. Кетфи мо тайёрш 9, таги кашаша бояд 27 букавам. Вақте кашида остина медӯзем, онҷо 28 қариб 29 мешавад. Занҳои ман калонсол остини танга нағз намебинанд. Мана 9, ман 10 сантиметр, 1 сантиметр ҳаққи дух монда дар ҳаминҷо ним кулула мекашам гирд шакл. баъд аз он ки инро кашидам, бо гирдобагирд чен мекунем, ки ҳамин ҷои таги остин бояд 27 бояд бошад. Агар каме калонтар кашидед, боз якборига чен кунед, онро майда кунед. Бо аз рӯи ҳам якбор кашидеду дарам набуред, ки вақте ки калонтар биёяд, камтар майда карданаш қиин мешавад. Майда ки кардед, уже курта қатъи остин боло меравад. Дасташро вақте ки боло карданда боло меравад. Ман якум бор кашидам, каме калон буд, бо каме инстар майдатар кардам. хел гирдобагирд аз рӯи хатти кашидагиатон мебуред. камакак қайчи ма кунди кадестай, рости гап куртаи нигинадор пора кардам, кунд шуд. Манам хел ним кулла, анам хел остинро дар ҳаминҷа мечаспонем. ҳозир аз ин тарафаш ҳам ба шумо нишон медиҳам. Як бор дигар бо диққат нигоҳ кунед.
тарафаш аз мо 9 тайёраш мо 10 мемонем. Ин тарафаш ҳамхел гирдшакл мекашем. Боз як бор дига чен мекунем. Агар 27 туғри бошад, баъд мебарем. Дидед ки 27 нест калонтар задед ё майдатар задед, он вақт бо туғри мекунед. ана аз мо туғри 27 шуд. Ин тарафашро ҳам мебарем. ин фақат ҳози ман барои чӣ ба шумо инҷаро нишон додам, остин часпонӣ дар видеои ман ҳаста. Ман ами таи кашро буриданашро бисёр танқисӣ мекашиданд духтаро, ки мо ами буридани ами таи кашашро намедонем. Ин видеои ман ҳамин чиро ба шумо нишон додаем, ки ҳамин хел буридан, тарзи буридан ҳамин хел мешавад. Рости гап, ман чанд сари сол ки дузанда ҳастам, фақат ҳамин хел мебарам. Ягон хеламо дига буриданашро мисол аз шумо ба ҷо накарда, ман мебурам. ана ин тарафашро ҳам буридем. бинед, бо ҳамун дар ҷое ки кушод буд, пушташ кушодӣ мекард, ҷояшда истодагиай. Ман онҳоро чақа нашудам. Вақте ки ин тараф кашидем, ин тарафаша бурдем, ин зиёдтия ин тараф мемонад. Ана бинед, бо аз он тараф зиёдтиш ҳаст. Исто кашидем, ин тарафшам ҳамхел зиёдтиш мемонад. Ин барои пуштакаш кашиш накунад. Ан акнун дарзоро мустаҳкам карда, як бора строчка зада онҳоро мустаҳкам мекунем, ки дар вақти духтан кушода нашавад. Ҳар як пайвандиро бо мошина строчка мезанем. Мана духтаро курта остинша нахел кушода омадагиай. Бинед сер ҷинҷак. Гуфтам ки манам ҷаш бояд майда набиёяд. Барои ки дар вақти пӯшидан дастошонро пеш кунам, кашиш метиҳад. Баъд занакун калон нағз намебинанд куртаи танг, остини танга. Аз болош румоли калон мепартоянд. Барои муҳимаш дар тама удобно бояд бошад. Сер ҷинҷак бояд биёяд. Ана духтарои 11 метавонем ки анамиҷаша камакак ҷое ки банди даста метавонем камакак тангтар гирифта ҷинҷакша камтар кунем. Тарзи остина часпонданаш пеш ин видеода ҳаст, чӣ хел ман часпондагиам. Шумо метавонед аз ҳамон ҷо камтар бо нигоҳ карда камеам ёд гиред. Нофаҳмоӣ бошад нависед.